салом бори дигар ба кулли бинандагони азиз. Ина бародарҷоно, касоне ки канала харидорӣ мекунен ё ки самниватса мекунен гуфти русо, ина бдурен канала бибинен. Ман силкаи канала дар комментария закрепит мекунам. Касоне ки закрепита намедонанд ё ки вақт надоранд ё ки бигем интересна нест ё ки чиай, дар WhatsApp имо бинависен, силкара роитон мекунам. Номеро ҳамчун ҳар вақта дар рӯи экранай, боз дар комментария закрепит карда мешавад қати силка. Бародарҷоно, ина просмотрошона бинен. Недавно видео партофтагием, як рӯз пеш партофтем, 3 рӯз пеш партофтем, як ҳафта пеш, ина мисол як ҳафта пеш. Далши ҳамаш эфирай бародаро, далши ҳамаш эфирай. Инам тариқаро бор сабш истифода дора. Мисол эфириш кушода, ина канал, ина мисол инам хеле чиё дора метонен, хтона чикор кунен, хтона проверка кунен. Инам қачи буд бародаро, ина хай блогериро бифаҳмӣ, иншоаллоҳ суми нағза кор мекунӣ. Боқӣ ҳамата худованд нигаҳбон боша, дар амони Аллоҳ бимонед. Нархи канал як бори дига такрор мекунам, аксия рафтестай, ҷои сумгиримон 40,000 рублай. Худоёр нигаҳбонтон.